компания Redmi фикри ҳамаи мову шумора кардага агар ба телефони қимат зуруд нараса ба ту як телефони арзонтар пешниҳод мекунад. Чӣ хел? Компания Redmi модели Redmi A3, 14C, Note 14, Note 14 Pro ва телефони Redmi Note 14 Pro Plus бромадагаа ки телефонҳо ғайри A3 дига моделҳоша дар ин комплект чун ҳама чиз доранд. Зашидния плёнка, кабел, чихол, блок тамоми чиз дора ва телефони Redmi A3 боша нархиш 5000 рублай. Телефони 14C боша нархиш 9000 рублай ва телефони Redmi Note 14 боша нархиш 14500 рублай. Телефони Redmi Note 14 Pro боша нархиш 23500 рублай ва телефони Redmi Note 14 Pro Plus боша нархи телефон ай 29990 рубл дар магазини Realphone сар мешавад. Агар ба шумо ҳам телефонҳои Redmi маъқул боша ё ки дар кор шуда боша, рақамо дар болои экран метавонед ки занг занед. Доставка боша ба тамоми областҳои Россия, дуруни Москва, тамоми метро ва электричкош ва Тоҷикистон боша ҳама шаҳр ноҳияш доставка дорем. Метавонед ки айҳози алоқа бироед.